расман муҳориба дар гран-при пфл дар вазни 61 кг Сарварҷон Хомидов бо рекорди 16.0 зидди Магомедов бо рекорди 24 рӯзи 21 июн. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони нави вазни нимёна UFC Джек Делла Маддалена оиди муҳорибааш зидди Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунам ки ман Ислам Махачевро ба нокаут равон карда метавонам. Билол Муҳаммад зуд стойкаи худро иваз карда ба пеш мерафт. Ислам бошад танҳо дар як стойка кор мекунад ва ман ӯро зарбазани хуб намешуморам. фикр мекунам ки ман бисёр зарбаҳои худро ба ӯ расонида метавонам ва ӯро шикаст медиҳам. Ман текдаунҳои ӯро манъ мекунам, лекин агар ки ӯ маро афтонад, зуд ба по мехезам. ӯ ҷисман хеле бақувват ба назар мерасад. барои ҳамин ман бо Волкановский тамрин мекунам ва ман боварӣ дорам ки ӯ ба ман маслиҳатҳои хуб дода метавонад, гуфтааст Маддалена. хотиррасон мекунам ки шаби гузашта роҳбари UFC Дана Вайт гуфт ки аниқ ин муҳориба баргузор мегардад. саҳна ва макони муҳорибаро дертар эълон мекунанд. ва дӯстон, ҳамчунин оиди ин муҳориба менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз маълумоти бештар дод. агар ки Билол Муҳаммад ғолиб мешуд, пас Ислам Махачев дар вазни сабук мемонд ва зидди Илия Топурия меҷангид. лекин акнун вақте ки чемпион Маддалена шуд, ҳамаи кор дигар гуна аст. Ислам аллакай ҳамаи ҷанговарони топи вазни сабукро шикаст додааст. ӯ 15 ғалабаи пайдарҳам дорад, 9 ғалабаи фаврӣ дар 10 муҳорибаи охираш. ягон кас аз ӯ дида зиёдтар арзанда нест ки барои дуюм камарбанд ҷангад. Оливера ва Топурия барои камарбанди вазни сабук меҷанганд, аммо ҳама медонанд ки чемпиони ҳақиқии вазни сабук кист. Ислам Махачев камарбанди худро бой додагӣ нест. ҳозир дар UFC нест ҷангоре ки ба монанди Ислам муҳориба гузаронад. ӯ рақибони худро фавран шикаст медиҳад, муҳорибаҳои шавқовар мегузаронад. дар вазни нимёна Ислам боз бақувваттар мешавад, чунки вазн камкунияш осонтар хоҳад шуд. бовар кунед, ӯ ин камарбандро мегирад ва ҳар дуи камарбандҳоро бо худ мегардонад, ҳатто агар ки яктой аз онҳо расман аз ӯ нест. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, Али Абдулазиз низ тасдиқ кард ки Ислам Махачев камарбанди вазни сабукро озод кард. ҳамин гуна дӯстон, агар ки Махачев Маддаленаро шикаст диҳад ҳам, расман ӯ чемпион дар ду вазн ба ҳисоб намеравад. аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки UFC қоидаҳои нав бароварданд ва мо шумо дигар чемпионҳо дар ду вазнро намебинем. аввал онҳо Топурияро маҷбур карданд ки камарбанди вазни ним сабукро озод кунад ва акнун Махачевро маҷбур карданд ки камарбанди вазни сабукро озод кунад, агар ки ба вазни дигар баромадан хоҳад. ана оиди Топурия бошад, пас дар анонси муҳорибааш зидди Чарлз Оливера чунин суханҳо навишт: рӯзи 28 июн боз як орзуи дигар амалӣ мегардад. ман чемпиони вазни сабук мешам. Чарлз Оливера, пешакӣ бахшиш мепурсам. ман танҳо барои орзуҳои худ мубориза бурда истодаам. афсус ки Махачев гурехт. 17-0 навиштааст Топурия. ҳамин гуна Топурия Ислам Махачевро пас зада гуфт ки ӯ гурехт ва ҳамчунин пешакӣ эълон кард ки рекорди ӯ 17-0 мешавад, вақте ки Оливераро шикаст медиҳад. айни замон рекорди Илия Топурия 16-0 аст. дӯстон, ба фикри шумо дар муҳориба Топурия ва Оливера ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.